расман муҳорибаи унвонӣ дар вазни нимёнаи Беллатор байни чемпион Вадим Немко ва довталаб Йоэл Ромеро рӯзи 4 феврал дар турнири Беллатор 290. Ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММА омода кардем. Барои дастгирии канали мо лайкро зер карда 3-4 калима комментария нависен. мо боша наворро оғоз мекунем. Дӯстон, агар ба шумо доруҳои гиёҳӣ бо сифати баланд ва нархи дастрас дар кор боша, пас мо ба шумо беҳтарин ширкат шифофарморо тавсия медиҳем. доруҳо барои шахсони хунукзадагӣ, барои қавӣ кардани мардонагӣ, барои хароб ва фарбеҳшавӣ, ришу мӯи сарбарорӣ, равғани сиёҳдона барои ҳамаи дардҳо ва боз бисёр дигар доруҳои гиёҳии босифат. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро дастрас кунед ва ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. ҳамин гуна дӯстон, шумо ҳам доруҳои даркории худро ба даст меорен ва ҳам канали моро сахт дастгирӣ мекунед. тобови ҷангвари UFC дар вазни сабук Майкл Чендлер чемпиони пешинаи UFC дар ду вазн Конор Макгрегорро ба муҳориба даъват кард. агар мо барои бозгашти Конор рақиб интихоб кунем, пас муҳориба бо ма барои ӯ муҳорибаи осон нахоҳад шуд. аммо ман фикр мекунам ки ин муҳориба аз ҳама муҳорибаи калон хоҳад шуд. бозгашти Конор ба октагон чорабинии калон мешавад ва агар ки боз муҳорибаи моро бо ӯ ташкил кунем, пас чорабинӣ боз ҳам калонтар хоҳад шуд. ман ӯро эҳтиром мекунам ва ҳамаи мо бозгашти ӯро интизорем ва шояд ки ӯ барои муҳориба зидди ман розӣ шавад вақте ки ба октагон баргардад. Конор, биё зудтар ба октагон баргард ва ба муҳориба зидди ман баро, гуфтааст Чендлер. хотиррасон мекунем ки ҳам Конор Макгрегор ва ҳам Майкл Чендлерро дар муҳорибаҳои охиронашон дастин пария шикаст додааст. Конорро бо тариқи нокаути техникӣ, а Чендлерро боша бо тариқи усул. ва ман фикр мекунам ки муҳорибаи Конор ва Чендлер дар ҳақиқат муҳорибаи шавқовар мешавад, чунки ҳар дуяшон доимо ба муҳориба барои финиш мебароянд ва ҳар дуяшон доимо муҳорибаҳои дурахшон нишон медиҳанд. чемпиони нави Беллатор дар вазни сабук Усман Нурмагомедов аз ҳама ғалабаи калони худро дар карьераш бо чунин суханҳо шарҳ дод. ду чемпион аз Доғистон дар ду ташкилоти беҳтарини ҷаҳон, аз як толор, дар як вақт ва дар як вазн. ман худро беҳтарин ҷангвари ҷаҳон ё ин ки ягон гунаи дигар наменомам. ман бояд боз бисёр чизҳоро омӯзам ва дар пеш кори хеле зиёд маро интизор аст. аммо худи ман хеле шодам ки шахсоне ки ба ман боварӣ доштанд ва маро дастгирӣ мекунанд, онҳоро ноумед накардам. дастгирии шумо нақши калонро бозид. ташаккур ба ҳама. алҳамдулилло, навиштааст Усман. бале дӯстон, дастоварди хеле калон барои дастаи Ҳабиб Нурмагомедов. ду чемпион дар ду ташкилоти аз ҳама калон ва машҳури ҷаҳон ва ҳар дуяшон дар вазни сабук. ва дӯстон, гуфта мешавад ки худораҳматии Абдулманаб баъди худ мероси хеле калон монд ва ҳатто баъди гузаштани ӯ шогирдонаш чемпион шуда истоданд. дар пеш шогирди дӯстдоштаи Абдулманаб Ислам Махачевро боз як қадами хеле калон интизор аст ва ин муҳориба зидди чемпиони вазни ним сабуки UFC якум рақами рейтинги панд фор панд Александр Волкановский аст ва ғалаба дар ин муҳориба Исламро якум рақами рейтинг мекунад ва ин боз як дастоварди калон барои мероси Абдулманаб хоҳад шуд. оиди ин муҳориба ситораи UFC Ҳамзат Чимаев фикрҳои худро чунин баён кард. фикр мекунам ки Ислам ҳамаи малакаҳои лозимаро дорад то ин ки якум рақами панд фор панд шавад ва Волкановский ин чизро мефаҳмад вақте ки дар таги Ислам мемонад, гуфтааст Чимаев. хотиррасон мекунем ки муҳорибаи Ислам Махачев ва Александр Волкановский рӯзи 12 феврал дар турнири UFC 284 баргузор мегардад. ана оиди худи Ҳамзат Чимаев боша, пас ӯ шаби гузашта ба Гилберт Бёрнс визув дод. ҳамаи кор аз он оғоз шуд ки Ҳамзат дар саҳифаи инстаграми худ ана ҳамин аксро гузошта, смайлики парчами Бразилия ва смайликҳои пулро гузошт. Гилберт боша дар поёни ин акс смайликҳои чашм гузошт ва Ҳамзат ин чизро ба назар гирифта ба ӯ ҷавоб дода чунин навишт: агар ки Алекс барои мурдан омода набоша, биё боз бо якдигар дар Бразилия ҷангем. ин дафъа дар вазни миёна 100%, навиштааст Чимаев ва Гилберт ба Ҳамзат чунин ҷавоб дод. дар любой вазн Ҳамзат, навишт Гилберт дар ҷавоб. а Ҳамзат боша дар охир навишт ки рафтем. акнун дӯстон мебинем ки чӣ гап мешавад. аммо бояд қайд кард ки Гилберт Бёрнс дар Бразилия моҳи январ ҷангидан мехоҳад, лекин барои худ рақиб наёфта истодааст ва Ҳамзат ҳам ҳамчунин. ӯ ҷангидан мехоҳад, аммо барои ӯ ҳоло ҳам рақиб наёфта истодаанд. барои ҳамин чаро ки реванши онҳоро ташкил накунанд. шумо дӯстон чунин муҳорибаро дидан мехостен ё не? фикротонро нависен, ҳатман дар канали мо обуна шавен. то боздид, хонободу сарбаланд бошен.